Дӯстон азиз, салому алайкум. Дегои фурӯшӣ саюзӣ. Ҳама чизое ки ман нишон додам дар рӯи экран дидестен, ино ҳама саюзия. Баъд то охира видеоро тамошо кунен, ана бо диққат тамошо кунен. Ана чӣ гуфтарем, мисол охири видеода ана адресора мегему, баъд номерои телефонам крепит мекунем. Чӣ муроҷиате меша, ана шумо занг зане бо соҳиби ҳамиё. Хоб, ай мо реклама кардан. Касе хоҳиши реклама дошта боша метавонад на главни дадруян номеромо ҳастай 985 77 90 91. Мо тайёрем барои реклама кардан. Чӣ маҳсулоте мисол шумо доред. Хоб, бародаро бо диққат тамошо кунен. Як такта ай пеш сиёмка мекунам. Бинен ки шакли сифатшон. Ина майдачаш. Не бу камтар калонтарак. Ина кришка размери авай. бо чӣ саволе ҳастад соҳибошон қади муроҷиат кунед. Иншоалло бо хушрӯ фаҳмонда шумо да метия.